ассалому алайкум бинандагони гиромӣ, бо умеди хушиҳои рӯзгори шумо ба нашри навбатии барномаи гол шурӯъ мекунем. марҳилаи аввали чемпионати мамлакат оид ба футбол байни дастаҳои лиги олӣ ҷамъбаст шуд. тавре аз оғози мусобиқот маълум буд, дастаи Истиқлоли Душанбе аз ҳама хуб ҳунарнамоӣ карда дар зинаи аввал ҷойгир шуд. гумон меравад ки тақдири ҷойи аввал дар чемпионати имсола аллакай ҳал шуда, мубориза танҳо барои ҷойҳои боқимонда идома меёбад. аз ин хотир мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри Ваҳдат барои соҳиб шудан ба мақоми дуввум ба даста сармураббиро аз кишвари Беларус даъват карданд. шарҳи барномаамон дар ин бора. дастаи хайри шаҳри Ваҳдат яке аз дастаҳои беҳтарини кишвар буда, дар Лигаи миллии футбол дар қатори пешсафон ҷойгир шудааст. мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Ваҳдат бо мақсади амалӣ кардани дастуру супоришҳои президенти мамлакат ва эълон шудани соли оммавии футбол пайваста ба даста кӯмак намуда, барои яке аз ҷойҳои ифтихориро ишғол карданаш тамоми шароитҳоро муҳайё месозад. ин навбат бо даъвати раиси шаҳр Амирзода Раҳмоналӣ Амир, яке аз мураббиёни шинохтаи Беларус Пётр Качураи 41 сола ки пештар дастаи Динамо Минскро машқ медод, ба шаҳри Ваҳдат омад ва минбаъд ҳамчун сармураббии дастаи хайр то анҷоми чемпионат ин дастаро машқ медиҳад. дар бораи клуби хайр маълумоти кофӣ надорам. имрӯз бо бачаҳо шинос шудем. албатта кӯшиш мекунам ки ба вазифаҳои дар пеш гузошташуда комёб шавем. дар бораи чемпионати Тоҷикистон аз интернет хабар дорам ки дастаи Истиқлол аз шаҳри Душанбе пешсаф аст. даври охирини марҳилаи аввали чемпионати мамлакат. хайр дар майдони худ яке аз пешсафони дигари мусобиқот Хуҷанди Хуҷандро қабул кард. дар ҳайати дастаи соҳибони майдон капитани он Мирзо Бекмирзоев ва Баҳодур Шарипов баъди ба анҷом расонидани ҷазои кумитаи одоби федератсияи футбол ба майдон омаданд. бозӣ аз дақиқаҳои аввал тезутун шурӯъ шуд. лаҳзаҳои голзанӣ барои футболбозони ҳарду даста ҷой доштанд. танҳо дар дақиқаи сеюм баъди хатои муҳофизатгарон дар майдони назди дарвоза довари вохӯрӣ Парвиз Муртазоев ба дарвозаи меҳмонон ҷаримаи 11 метра таъин кард. Баҳодур Шарипов бо зарбаи аввал тӯбро ба дарвоза зад, вале довар барои хато иҷро шудани зарба онро аз нав таъин карда ва ин навбат низ Баҳодур Шарипов бехато тӯбро ба ҳадаф расонд. 1-0 футболбозони хайр ба сафи пеш баромаданд. дар қисми дуввум футболбозони дастаи хайр метавонистанд ҳисоби бозиро афзоянд, вале ҳамлагарони даста Айдоҳ Наполеон ва Ҳусейн Суҳробӣ лаҳзаҳои хубро истифода бурда натавонистанд. ниҳоят дар дақиқаи дуюми вақти иловашуда ба Ҳусейн Суҳробӣ муяссар шуд ки муҳофизатгарони дастаи Хуҷандро фиреб дода тӯби дуввумро дар ин вохӯрӣ ба самар расонад. ман хеле хурсандам ки дар бозии нахустини пурмасъулият футболбозони даста ба ғалаба комёб шуданд. ҳамаи футболбозон ҳунарнамоӣ хуб карданд ва ман ҳамаи онҳоро ба ин ғалабаи душвор табрик мегӯям. дар бораи чӣ гуна тағйир додани бозии даста мо дар марҳилаи дуввум сухан хоҳем гуфт. чихе ки шумо дидед 11 бозингари асосӣ буд, бозингарои эҳтиётӣ мо камтар буд. лекин ин бозӣ ба камакак қиин буд ки барои ки чанд та бозингари мо аз сабаби травма иштирок накарданд дар ин бозӣ. лекин барои даври дуюм тағйирот мешавад. асосан як 3-4 бозингари нағз таклиф карданд кор ки мо мақсад гузоштем ки имсол даста барои ҷои дуюм мубориза мебарад, ҳам барои ҷоми Тоҷикистон. дар ин давр Истиқлол дар сафар барвахш бо натиҷаи 3-0, Парвоз бар клуби марказии варзиши Артиш Помир 2-1, Энергетик дар сафар бар Равшан бо ҳисоби 2-0 ғалаба карданд. вохӯрии Регри Тадас бо Далерон Урутепа бо ҳисоби 2-2 мусовӣ ба поён расид. ҳамин тавр Истиқлол бо касби 25 имтиёз дар садри ҷадвали мусобиқот ҷой гирифт. хайр баъди пирӯзиаш бо мақоми дуввум баромад. нишонзани беҳтарини марҳилаи аввал Дилшод Восеҳ мебошад ки ба дарвозаи ҳарифон 9 гол задааст. Комил Саидов ва Фирӯз Раҳматов ба дарвозаи рақибонашон 7 тӯбӣ заданд.